این ویدیو را یگان کس در روی نکنین. کسی که پادپیسه کردگی همو در خودش میروه. السلام علیکم پادپیسکوی سعودو تیجه و مخلصوی بچه اچکی دار. همه کسا سازین تینجین. امروز چیسلا 26 اکتبر سال 2024 1000 بلیوروسی برابر به 110 سامانی. در امروز ویدیو ماشین های فروشی، خانه های زمینی و کوارتیره های ارزانه قبول کردیم. حاضر بردروی عزیز برای شما را نرخوشونه گپ میزنیم. شما بردروی عزیز فقط در ویدیو لایک مونین، در کانال پادپیسه سکنین. یگان روز ایمی کانال ماشین خانه های کوارتیره های میخرین. در کانال پادپیسه سکنین که ما ویدیو نو کردم تلفن شما دا میروه. انا که میریم استوستا. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. انا بابی جان ایلا بای ماشینا را دیده؟ ها دیدم. شرکت بختیار و بهرام جان در روسیه در انامین بارهایی که تاجیکستان میآیند بازار صدوات و لوبلینا جمع میشوند. بارهایی که بود در گرد اطراف است همه رایگان جمع آوری میشوند. همین بارها را برای تاجیکستان آوردن کو از روی وزن با انصاف نرخ گذاری کرده میشود. انا وقتی که بارها آمد به تاجیکستان که در آمد از همین خوجند باستانی سر کرده تقسیمات سر میشود. بعد دوشنبه شهر در آمده دیگر جاها ناحیه های گرد اطراف و عموما تمام شهر و ناحیه های تاجیکستان بارها تقسیم میشود. بابی جان از همه اساسش کفالت دارد. نه گرانتیا. بله هی نویر حکای باباش شما فهمیدین. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنین، در خانه تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش می آمده. دوستان عزیز ما نوارا سر میکنیم تا آخری ویدیو را تماشا کنین. خیلی که گفته نمیشه و یگان ماشینای خانه شما دا معقول میشه میتونین که بخرین. بردروی عزیز ماشین فروشی مرسدس زایچیکای سالی برآمدش 1997 سوزشوریش بنزین و گاز یورو 4 داره. ابیوم موتورش دی ابیوم نیای коробкаш механика. دوستان عزیز 4 در الکتروپاکет حجتش 5 ماه دیگه موندگی. دوستان عزیز балонош навай хадавоиш тенҷаи мошини раисияи мақсад ягон камбудӣ надора. бардруи азиз хулоса мешини ҳай мекунӣ. ягон камбудӣ нест. мақсад ана 5 моҳи дига ҳуҷҷат 4 дар электропакет балонои нав задагӣ чӣ хеле ки дар навор дидесен. марҳамат салони дранша тамошо кунед. бардруи азиз мошин қарудро дар шаҳри бохтар пешина қурғонтепа. нархи мошина 46000 сомонӣ мегӯяд. 46000 сомонӣ ба пули русӣ 480000 рубл мешавад. номраи телефони яка ҳастай. барои маълумоти бештар дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. мегзарем бардруи азиз ба як хонаи арзони дига. хонаро гӯш кунед. нархша гарени арзонай. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи 5 тарафи мирзоянс тоҷиксой гуфтагиай 11 сотиқ заминай 3 дар хона кардагӣ. бардруи азиз ремонташ коробкай хай мисол ана дарат резаш часпондагӣ чӣ хеле ки дар сурат дидесен. соҳиби хона гуфтагиай ки хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи 5 мирзоянс тоҷиксойда қарор доштаи 3 дар хона ба кайлдорош кухни баня ва ҳавзам дорад. бардруи азиз нархи хона 95000 сомонӣ мегӯяд. 95000 сомон касе харидор бошем бо арзон мешавад. бардруи азиз мошини фурӯшӣ Lexus RX 350 соли баромадаш 2007 сӯзишвориш бензин газ кор мекунад. абъём мотораш 3.5 литраи коробкаш автомат. ҳуҷҷат дора. бардруи азиз балонош навай хадавоиш созай. достони азиз мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар. нархи мошина 95000 сомонӣ мегӯяд. 95000 сомонида шумо метавонед ки Lexus-и ана 2007 састаяни тенҷа бихарен. номери телефони яка ҳастай. номерош WhatsApp ҳам дора. занг бизанен ана маслиҳат кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардруи азиз хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри бохтар пешина қурғонтепа тарафи аэропорт. 3 сотиқ заминаи дархона кардагӣ. хонаҳо ремонт дорад. соҳиби хона маълумот додагиай ки хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар аэропорт
иборат аз 2 ҳуҷра мега кухни баня дарадруншай фундаментҳои коттеҷ рехтагӣ ошхона ҳоҷатхонаи берунӣ дорад. зӯни азиз овсвеч доимӣ ҳастай кондитсионер холодильник бо баъзе чизҳош фурӯхта мешавад. ҳуҷҷатош 100% зӯни азиз ана ягон сумаш нараса мега дертарам бита мешава. бадруи азиз ягон харидори аниқ боша мега ягон сумаш нараса дертарам бита мешава. ана маълумотша дар бар экран нависагӣ зӯни азиз занг бизанед қатъяка маслиҳат кинен 3 сотиқ замин дар хона кардагӣ фундаментҳои коттеҷшам рехтагиай. хона дар шаҳри бохтар тарафи аэропорта. занг бизанед маслиҳат кинед. бародари азиз ана лайкҳоро бичухен касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кинен ягон рӯз мошина ё хонаи арзонаи ҳамин канал мехарен. мошини фурӯшии бародари азиз Toyota Vitsai истеҳсоли Япония соли баромадаш 2007 сӯзишвориш бензин объём мотораш 1.1 бародари азиз ганда экономични ганда камрасход мотораш 1.1 сӯзишвориш бензини холӣ коробкаш автомат зӯни азиз хеле кӯз дар навор мебинед. ҳуҷҷат надора барои ҳуҷҷатош мақсад ягон сумша мефурӯе мега соҳибаш балонош 80% хадавои зури бадай 4 дараш электропакет краскаш бародари азиз умуман кор надора мақсад мошина мехарӣ ягон краскаи сусу краска талаб нест ҳамаш 100% бидай. мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар пешина қурғонтепа нархи мошина 57000 сомонӣ мега ва соҳиби мошина ҳамҷа гуфтагия ки ягон опели арзон ам боша болои суман бита мешава. ягон опели мисол 20-30 дошта бошен болои суман битаен мешава. номерои телефонаш ватсап ҳам дорад. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. хеле мошин чансима хона чансима квартира дар кори бадруи азиз комментарда бинависен. ичи дар кор набоша просто бинависен ки саодатиҷи беҳтарин видео. бадруи азиз квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Конибодом Ленинабадский гуфтагиай яхонага квартира дар 1 этаж қарор дорад 32 квадратай домои пешина квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот дагиай ки хона нав ремонт шудагиай яхонага дар 1 этаж қарор дорад 32 квадратай дар дохили шаҳр мега кӯчаи Камоли Хуҷандида. зӯни азиз харидор бошен бо ягон сумша муомила мекунем ана алиш намешавад. зӯни азиз пул дар кора мега нархи квартирара 159000 сомонӣ мега. занг бизанед маслиҳат кинед. бародари азиз квартираи десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода пешина номаш Регар дар шаҳри Турсунзода 3 микрорайонашда. бародари азиз яхонага квартира дар 7 этаж қарор дорад 38 метри квадратӣ доми новостройка квартира нав ремонт кардагиай. соҳиби квартира гуфтагиай ки ремонташ нағзай кухни гарнитур дорад термекс доштай пардаҳош места документош 100% техпаспортам дора. бародари азиз чӣ хеле дар сурат дидесен ремонти квартира нава ягон камбудӣ надора. нарх бародари азиз 195000 сомонӣ. ана нархи беҳтарин. бародари азиз метавонед ки занг бизанед маслиҳат кинед. бисёри подписчико гуфта буданд ки ягон квартираи арзон аз шаҳри Норак бумонед. марҳамат бародари азиз квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Норак электрон гуфтагиай яхонага квартира дар 2 этаж қарор дорад 29 квадратай. зӯни азиз домои пешина квартира ремонт кардагӣ. соҳиби хона гуфтагиай ки яъне ки соҳиби квартира гуфтагиай ки квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Норак электрон гуфтагиай. зӯни азиз ана бо арзон мешава наршуд нархиш барои нархиш. бародари азиз нархи квартира 155000 сомонӣ мега. 155000 сомон квартира дар шаҳри Норак. номерои телефони яка ҳастай занг бизанед маслиҳат кинед. ханам хеле бачаюча ана апашкоҳои баднавори ана мошин хона ва квартираҳои имрӯза аз киҷое ки мақсад хона квартира мошинҳои арзон мороӣ карданд ҳаракат кардем барои шуморо видео карда барои шуморо реклама кардем. бародари азиз агар шумо мисол ягон чи реклама дошта бошед мошин хона ё квартира ё мисол ягон чи дига метавонед ки ҳамин рақамҳои десен дар экран дар ватсап равон кунед. мо дар видеои оянда барои харидорора рекламаш мекунем.
дӯстони азиз, ана лайкҳоро биҷиқен, касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен, видеои нави шумода мерава, подписатсияра ҷиқден, зангулачара бологӣ дамонен. Тамом ки ма видеои нав кардам, телефони шумода мерава. Ва дар комментиара бинависем ки мисол ана чансма хона дар кораи айкиҷо хона дар кораи мисол ё квартира дар кораи комментиара ҳами видеода бинависен. Ва бардруи азиз, дар охири видео ана видеоя дудараки амунем, агар шароитотон боша, имконият боша, ягон сомонӣ, ягон рубли ёрдамаш кунен. Хаяка. дӯстони азиз, додараке дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз будая 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардро почаш аввал сирх шида, баъди сирх шидан сиёҳ шида. Дига илоҷиш нашида дидан ки мисол почаш сиёҳ шида, почаш ай зону камтар болотар биридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхона бардро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. Падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардро ана хайр кунанд, гуфтага барои дорувош мисол бу барои ҳами додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим, номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардро, агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунен.